Ин барачо. Ин чандиян ака? Чандиян? Тағои чандиян? Ина барачора 900 сомонӣ мега. Нара модан ака? Ҳамаш модан. Ҳамаш модан? Ҳамаш модан 900 сомонӣ шу мега. Акай майдо чандиян? Инеми. 500 сомон. Бача майда. 500. 500 сомон. Иш яка? 6.5. 650 сомон. Гуфта нархи наворо бифаҳмем ака. Ина бародаро нархи наво 900 сом, 500 сом, 600 сом ҳар намуд ина. И калоно чандиян ака? 800 сомонӣ шу мега. Ира чанд гуфти ака? 4000? Ғанаҷина ё? Не, я гуфта нархи наворо бифаҳмем ака. Очабача чандай? Ҳар шаби ва мамлакат гови хидмат. Чандай? Не, сати ҳар шаб. Ҳар диша 9000 сомонӣ мега очабача. Ҳар диша. Я ҷуга рош мебиёли. Бахло айтам мага так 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 так. Не, не, рост меги, рост меги. Гов қимат ҳаёт ям сумадам дидам нархи навора. Ман моли хидмат ма фурӯш. На, чи нест. Рост меги, рост. 9000 сомониш мега ина очабача. Тағои чанда? 5000 сомонӣ. Бақача ё? Наҷина. Карпуч. Бара лебоша. Фаҳмо, фаҳмо. Ина бародаро гови ҷӯшоб беҳад гови ширтея. Наҷина гусалаш. Гови қирғизия ё? Гови қирғизия дар як рӯз 20 литр шир дора. Чанд мегӯ нарха? 24000 сомонӣ, 20 литр дар як рӯз шир дора. Гови ҷӯшоб. И чандум гусалаш боша? Чорум гусалаша ина бародаро худтон бинед. Бозор ягон чӣ кард? 19 таш кана? Бозорда 19000 сомонӣ шикаайсан бародаро, дақиқа додагиш нест. Дар як рӯз 20 литр шир дора. Гусалаш ғанаҷинак. Бақа 14000 сомонӣ, бақаи сияҳ 14000 сомонӣ. Иша килоша 30 сомонӣ харидам. Килош 30 сомон. Ина бародаро қушқорои калон калон. Ҳамаш я нарха ё? 3000 сомонӣ шу мега. 3000. Бозор ягон шукара ка? 2700, 2800 бозор каис аст шу бародаро, дақиқа додагиш нест. Бош калон калон. 3000 сомонӣ. Ака ё чандиян? Нар дора? Нар дора, нар. Нар. 800 сомонӣ шунида. 700 шукан додагиш нест. Ака ё чандиян? 800 донаш? Ёша ёша 800 сомонӣ мега. Ина бародарои бақа чанд шумо бақа? 4800. 4800 сомонӣ шумо гай. Бозор чанд шуд? 4100, 4000. Чанд ака? 41, 4100, 4150 бозор таис ҳасташ, дақиқа додагиш нест. Бақача ёш. Тағоҷон чандай? 2100 сомонӣ. Гусалаҳак ғнаҷини ёш 2100 сомон. Бозор чанд чикар? Бозорда 1800 сом пурсидайсан. Дақиқа додагиш нест. Иш чи ака? 3000. Наҷин 3800 сом иш. Бозор агон чӣ кардира? 3300 сомон бозор кардаш, дақиқа додагиш нест. Майл ака раҳмати калон. Ака раҳмати калон. Тағоиҷон чанд ай? Салом алейкум. Ина 2200 сом. 2200 гусала ёш 2200. Бозор агон чӣ кара? 2 19 1900 1800 бозор қайс асташ. Дақиқа додагиш нест. Нарх. Раҳмат калон тағои. Ака салом алейкум. Чанд ай? Танаҷина ё? Танаҷина 3200 сомон мега бо савдо мешавад. Не, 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 шуд. Бозор агон чӣ кар? Бозор 2900 сом. Бозорда 2900 сомон шикан, дақиқа додагиш нест. Танаҷини ёш. Раҳмат калон ака. Акай бақа чанд ши? Бақара 4000 сомон мега. Бозор агон чӣ кар? Бозор чанд чӣ кар? Нав дуромад, я? 4000 сомон мега бо савдо мешавад. Нав дуромад. Швед меган. Барои YouTube ака. Иши ака ҷон? Ҳам 4000, ишам 4000 сомон. YouTube намепартоаки тамошо. Бародаро гови ҷӯшо 25000 сомониш мега, гусалаш ба қачай. Бозорда? Бозорда 18500 сомониш кард, дақиқа додагиш нест. И чандум гусалаш боша ака? Панҷум. Ба қачаш панҷум ҳай. Ол бағизастак ё не? Не я? Шир чанд қай дошта боша? Саҳар бегаҳ? Саҳар бегаҳ бародаро 15 литр шир дора. Гови беҳад фасонай. Ба қачаш. Бақай алара 12000 сомонӣ мега. Бозор агон чӣ кар ака? Бозор агон чӣ кар? Чанд чӣ кар? Бозорда 11100 сомонӣ шикан. Дақиқа додагиш нест. 12000 сомониш мега, се сола бухар. Мера 1100 сом. Калона 1100 сом бошад. Сади. Qishda shular Бошад 900 сом мега, калонша 1100 сом. Shu qildim o'ziga indamay ketkichi. И қишқора ака? Qishqora. Iyam qishqora, им мода. Ишам. Мо иш мода даст, дуташ қишқора. Ина бародаро бақача. Акай бақара чанд меге? 3800 сомон шида. Бозор ягон чӣ кар ака? 3300 сом гирифтасташ, бо мефурӯшаш. Иши ака? 5000 сомон иш мега ира. Ира бозор ягон чӣ кар ё? 4400, 4500 бозор қайс асташ. Хадо дадиш. Тағоира чанд меге бақара? Дига каса? Тағои чанд ай? 45? Ира 4500 сомон мега хонаҷин ёш. 4500 сом. Тағои бақа чанд шид? Ина бақара 4700 сомон мега. Бозор ягон чӣ кар ака? 42, 43 кайсанаш дақиқа додагиш нест. Қача ёш. Ина бародар. Иш чанд ши ғанаҷин ака? 4000 ина гуфтаед. Се кардан. Бозорда 3300 сомониш кан, дақиқа додагиш нест. Нархи наво. Хошош ҳам биги ака. Хошош акаш. Тағои чанд ай? Ғанаҷина ё 6000 сомониш мега. Бозор ягон чӣ кар? Ира қатъи ё? Ира бародаро қатъи ғанаҷин, қатъинаи 15000 сомониш кан, додагиш нест. Се тами ғанаҷина. Ина бародаро нархи наво. Ина бародаро говои бағаз. Чанд ай ҳар душна ака? Якташа? Якташ 17,000 сомонӣ. Ҳардаш ҳама 17,000 не? Ака? Якташ 17,000. Иш 17,000. Иш чанд? Иш ҳам 17,000 я? Ҳардиш 17,000 сомониян бағазан. Маълум ай 6-7 боло ай бародаро. Говой ала 17,000 сомонӣ шумега говой бағаз. Бозор ягон чишкар? Чишкар нестан. Бақай калона 25,000 сомонӣ мега. Ира бозор ягон чикар ака? Чандиш кайсан? 20,500 сомонӣ кайсан бародаро, дақиқа додагиш нест. 25,000 сомонӣ шега, 20,500 додагиш. Ина бародаро бақай калон 15,000 сомониш мега. Бозор ягон чикар ака? 13,100. Бозорда 13,100 сомониш кан. Дақиқа додагиш нест. Нархшо 15,000 сомонӣ мега. Инам ё қишқоран 1200 сомонӣ шумега нархоша. Нархоша 1200. Бозор ягон чикар ака? 1050 1000 сом. 1000 сом, 1050 сом бозор кайс аст, дақиқа додагиш нест. Қишқорои фарби фарбаи соз 1300 шумега. Ютуб да. Диёр биёя. Як бор як бор шугар. Ай тамом диёрам меой. Раҳмат калон ака. Акаҷон чандиян ё салом алейкум. 1300. 1300 сомонӣ шумега ёшани. Бозор чанд дишкар ака? Ҳар 1100, 1150. Не, не, не. 1100, 1150 бозор кайс аст шуд, дақиқа додагиш нест. Нархи қишқорон ҳамаша? Ҳамаш қишқор бошад. Раҳмат калон ака. Акаҷон салом алейкум, ё чандиян? 1400 сомон. Қишқорон ё 1400 сомонӣ шумега қишқор. Не, не. 1400 сомонӣ шумега. И бозор чанд дишкор ака? Бозор 12 кеса. Бозорда 1200 сомонӣ шумега. Дақиқа додагиш нест. Нархи наво. Ина Фокс сар шуд. Фокси 2021 сар шуд. Салом алейкум. Чандиян ака? 1100 мака, 1200 ҳар хел. 1100, 1100, 1200 ҳар хел нархо. Ё қишқоран ҳамашо? Я мода дора, салиш қишқоран. Ака ё чандиян? 6. 600 сом иши? 8. 800. Иш ҳамун чандай? Иш 9. Иша 900. Нархи наво. 6 миллион ака. Не, не, та диёр намеё ака. Чандай нархаш? Нархаш инами 41 боша бигира бра. 4100 сомон. Нархаш. Иш чи ака? Иш инами 45 боша бигира бра. Ҷой мешидаги шумо? Ҷой мешидаги шумо 4500 сомон иш мега. Иш чанд? Ира чанд ака? Бати буги бра. Ира чанд ака? Ира ҳами 44 боша буги бра. Ира 4400 сомон боша ҷой мешидаги шумо. Бача нарасиё бегам рӯй намегам майда. Ина ина ина. Ака ира чанд меги? Салом алейкум. Ира 5000 меги. 5000. Ғанаҷина ё? Бозор ягон чикар ака? Бозор 4100 сомон кайса. Бозорда 400 шикан, додагиш нест. Чира? Савдо чӣ хеле ака? Савдо 300. 300. Бародаро гову ҷӯшои не бақашабин ранги худаш. Оли бо ин ачаш бағазай. О ака. Чанд чикай ака? 25 ҳазор сомониш мега. Бозор ягон чика? 21 таш канда? 25 ҳазоруш мега, бозорда 21 ҳазоруш кан. Оли бо и гов бағазай бародаро, бақа рафтагиай. Шир чанд қай дошта боша? Шир ҳозирашда 11 литр шир дора бародаро. То чанд тараф ҷӯшидагише? То чанд тараф ҷӯшидагише? Мошалло. Гусала нав мешавад то 23 то 25 литра меҷӯшиш дар як рӯз. Ина бародаро бақа чанд чӣ мегӯяд ака? 10,5 ҳазор сомониш мегӯяд. Бозор ягон чӣ кард ака? Нав омадагиай 10,5 ҳазор сомониш мегӯяд, вале чӣ кардаги нестам бозорда. Барор. Я ҳамаш қушқора нака? Чандиян? Чандиян? 1,5 ҳазор, 1300, 1,5 ҳазор, ҳар хела нархошон. 1200? Ёша 1200 мега бо савдо мешаванд. Фарби фарби. Тағой иё чандиян? Якними? Ёша 1300 сомонӣ мегаи, калоноша 1500. 1500 ва 1300. Ина сом ҳисоб кайсан хариданиян. Лой фасон фасонам мега ина. Қушқоран ҳамаш. Инами гов савдоши нав 11600 сомонӣ. Якам гусалаша ғунаҷина 11600 сомонӣ савдоши дар рӯз 5-6 литр шир додад. Якам гусалаш. 11600 сомонӣ савдоши. Бақа бародаро 20000 сомониш мега. И бозор ягон чӣ кар ака? Бозор ягон чӣ кар? Чандиш кан? Бозорда 17,5 ҳазор сомониш кан, дар хел дагиш нест. 20000 сомониш мега. Аспа 20000 сомонӣ мега. Аспи сафеди фасон 20000 сомонӣ. И бозор ягон чӣ кар ака? Чӣ кар нестам? 10 та? 10 000 кан. Дақиқа додагиш нест. 20000 сомониш мега. Номери телефон дори ака? Чанд? Чанд? 412 26 27 ба наса чанд? Ба 93 чанд? 93 қатия бародаро. Занг занед бо савдо мешавад. 20000 сомониш мега. Чанд сола тақрибан? 9 сола? Аспи 9 сола бародаро. Раҳмати калон. Ина бародаро гови ҷӯшо. Ин ба қачаш 16000 сомониш мега. И бозор ягон чӣ кар ака? Ҳеҷ чӣ кардаги нестан? Бозорда ҳеҷ чӣ кардаги нестан. 16000 сомониш мега. Чандум гусалаш боша? Сеюм гусалаш бародаро ба қача. Шир чанд қай дора ака? 8 та дора. Сар бегаҳ? 4 та сар, 4 та бегаҳ. 8 литр шир дар як рӯз. Бародаро гови ҷӯшо 8 литр шир дар як рӯз 16000 сомонӣ шуд. Бародарои бақара ҷои пул гириша 8500 сомонӣ мега. Ҷои пул гириш 8500. Бозор ягон чӣ кар ака? 84 ка надод. Надодиша? Ҳамсоям ака. 8400 ҳамсояш кардагиша додагиш. 8,5 ҷои пул гириша. Қайёр шай. Ина бародаро аспа 8000 сомонӣ мега, аспи мода. Ягонта карги аст ё не оли? Якта карги ая? Якта бача карги ая, оли дига ҳеч карги нест. И бозор чанд чӣ кард? Бозорда 6500 сомониш кан. Дақиқа додагиш нест бародар. Аспи мода. 934 27 29 76. Ина бародаро аспи мода дар корту буд, занг занед, бо савдо мешавад. 8 гуфтӣ? 8000 сомониш мега, бо савдо мешавад. Марҳамат, ина аспи беҳтарин. Ина бародаро гови ҷушо 12000 сомониш мега. Ира бухача, шам бухача, се рӯза гусалача. Бозор чанд шуд? Бозор 10000 10200 сомониш кайсам бародаро. Дақиқа дагиш нест. Се рӯза гусала. Чандум гусалаша гуфти яка? Сеюм гусала. Гови ҷушо. И шир чанд қай дошта боша ака? 8 дорад. Иран сар бега 8-9 литр шир дора бародаро. Бақа савдоши 11600 сомонӣ. Ҳамия 11600. 11600 сомонӣ нав савдоши. Фақат фарбе. Иша намедонед чанд ака? 11600 сомонӣ. Ина бародаро аспи майдаҳак 4000 сомониш мега. И бозор ягон чӣ кард? Чандиш кан? 3000 кан. Бозорда 3000 сомониш кан. И чанд моҳҳо набоша? 4 моҳ, 5 моҳ қайё ая? 4 моҳ ай бародаро. 4000 сомониш мега. На бародаро гови ҷушой не бақашашай. Чанд шуфти ака? 14 та 14000 сомониш мега. Бозор ягон чӣ кард? Бозорда 11000 сомониш кайсан бародаро. Дақиқа додагиш нест. И шир чанд қай дошта боша ака? 5-6 литр дар як рӯз шир дора. Гови калони соз ба қачаш. Бақара 12000 сомонӣ нархаш. 12000. Бозор ягон чӣ кар ака? Бозорда чанд шикан? Қати оташ? 12000 сомонӣ қати оташ савдо кан. Маълум бозор чанд шикан. Қай калони соз. Иша 11000 сомонӣ мега. Нархаш 11000 сомонӣ. Ина бародаро аспи нар 6000 сомониш мега. Бозор чанд чика? 4.5. Бозорда 4500 сомониш кан. Намезана? Бозорда 4500 сомониш кан. Дақиқа додагиш нест. Аспи нари фасон. Испеки назанади. 6000 сомониш мега. 93 410 77 79. Ина бародаро аспи нар дар кор боша. Занг зане 6000 сомон. 6000 шуфтия? 6000 сомониш мега. Бародаро гови ҷушо 16000 сомониш мега. Қача ё ғнаҷин? Ғнаҷина я? Гусалаш ғнаҷина бародаро 16000 сомониш мега. И бозор ягон чӣ кард? Бозорда чанд шикан? 12.5 кард. 12.5. 12500 сомонӣ бозор. Qo'ying, yana manga nima berasiz? Manga. Yo'q, o'zingiz ayting. To'g'ri kelayotganda. Bir og'iz ayting, bir og'iz ayting. Шир чанд қай дора? Shir chortagi 8 ta dora. Саҳар беҷа 8 литр шир дора бародаро. 16, 15, 14 dan qilmadim. Quloq sol. Man bitta gap qilaman. Shu ma'lumga Бақара 12000 сомонӣ мега. Бозор чанд чикар ака ягон чика? Бозор 10000 сомонӣ шикан додагиш. 12000 сомонӣ нарх. Я алаша мешума ака? Не, не. Нархаш 12000 сомонӣ. Ина бародаро аспи модара нав харид 5100 сомон. 5100 сомони нав харид. Шол ёш асби ёшай. Оли ясолай, оли ясолай 5100 сом харид. Ҳоҷибай ки урмас қачаки. Дар кор шава бо мефурӯшед. Дар кор шава бо мефурӯшад. Дига аҷоиба. Бародаро гови ҷӯшо бақачай. Чандиш мегӯя ка? Не, не, савдо кам. Чандиш мегӯя? Чандиш мегӯя? 9,5 сом мегӯя. Гови хуба яба? Бародаро. Чандам гусалаш боша ака? Акай чандам гусалаш? Сеюм ша ё? Сеюм ай гови ёша. 9,5 сомониш мега. Бародаро гови ҷӯшо бақачай гусалаш. Диюм гусалаш ё? Диюм гусала бародаро. Чандиш мега ака? 10,5 сомониш мега. Бозорда 9,000 шкам бародаро дақиқа гиш нест. Диюм гусала. Бақачаш беҳад мезур. Шир чанд қай дура ака? Ширам 5 литр. Дая рӯза саҳар бега 5 литр шир дора бародаро. Гови ҷӯшо. Ина бародаро ғанаҷинои семетал 7000 сомонӣ шу мега. Бо савдо мешаванд. Ҳардуш ғанаҷини семетал 7000 сомонӣ шу мега. Семетал, ғанаҷини семетал. Бародаро гови ҷӯшо 9,5 сомониш мега. Бақачаё ғанаҷин ака? Гусалаш бақача. Бозор ягон шикар? Бозорда 8400 сомон мешкан. Худогиш нест дақиқа. Чандум гусалаш ака? Сеюм гусалаш 9,5 сомониш мега. Бозорда 8400 сомониш кан додагиш нест. Шир чанд хай дорад? 4 литр. Саҳар бегаҳа? Саҳар бегаҳ 4 литр шир дорад. Бародаро гови аҳла, гови бағаз 12000 сомониш мега. И чанд моҳа бағаз бошад ака? 7 моҳа ё? 7 моҳа бағазай 12000 сомониш мега. Бозор ягон чӣ кар? 10,5 таш кан. Бозорда 10,5 сомониш кан, дақиқа дагиш нест. 7 моҳа бағазай бародаро. Гови аҳла. Бародаро гови аҳлаи российский нархша 33000 сомонӣ мега. 20 литр шир ҳозираша дора. Дар Рамазон то 30 литра меҷӯшидаш. И чандум гусалаш боша ака? Дуюм гусалаша ё? Не, ғанаҷина дуюм гусалаша бародаро 33000 сомониш мега. Нархаш 33000 сомонӣ. И бозор аз ягон чика аст ё не оли? Оли чикаги нестан, э? Нав овардагишан. Нав овардагишан. И чикаги нест бародаро. Лекин нархша 33000 мега. Дар як рӯз ҳозираш да 20 литр шир дорад. Дар Рамазон то 30 литра меҷӯшидаш. Бақай тоза семетал 30000 сомониш мега бо савдо мешавад. Бақай семетал 30000 сомонӣ. Бародаро такай покистонӣ 10000 сомонӣ нархаш. Такай покистонӣ 10000 сомонӣ. Бозор ягон чӣ кард? 7000 8000 бозор кайс аст бародаро дақиқа додагиш нест. И чандай? 3000. Чқора ё? Чқора 3000 сомонӣ мега. Ёши яка? Ёша 1000 сомонӣ. Нарх нава. Бизи покистонӣ. 10000 сомонӣ. Дугуна ка? Чанд ай? 1800. Ина, бози дугуна 1800 сомон. Бозор ягон чӣ кард? Ҳо. 1450, 1400. 1400, 1450 бозор кайс ҳасташ. Ду бача. Додагиш нест, дута бозича. Бақача чанд тиш мега яка? Ира ака 25 мега бо савдо мешавад. 2500. 1800 песа. 1800. Ина бародарон нарх наво. 2500 сомон айби ака май. Э, ти девонаи ти чи ака? Мол май ака. 1800 песа. О! Ина нарх наво. 25. Бақача. Бош. Ака ира чанд мегӯй? Ира 4000 ака. Ина 4000 сомон. Бозор чанд чикар? 3.5. Бозорда 3500 сомон шикар. Иши салом алейкум ака. 3600 сомонш мега. Бозор чанд чикар? 3 боша метавон. 3300 боша мега. Марҳамат. Ғнаҷина, ғнаҷина ё? Ғнаҷина бародар. Тағои чанд шид? А тағои чанд ай? 28. Ғнаҷина ё? 2800 сомонш мега. Ина. Ина и ғнаҷина. 1800 сом бите, биги бира. Ина. Ина. 1800 сом. 1800 сом ака. На вай очаш. Ай акам беҳа шерди. Ина. Ма очабача мехарам ака, арзон мети мебро мера. Ина. Яга 8 бите ака. Ина. 1800 сом. Блес тоже, блес тамошо ака. Э, Ай киди. О, Ина мега лайк ҳам чихи. Ина марамат каси мегире на 1800 сом бита. Я савдо кесай туғри нагирифтеса. Мега як шаш Не бите. диёр омад якам. Як шаш бите. Намешава як шаш ака. Як шаш намешава. Намешава. Яга ҳафт. Яга ҳашт. Яга ҳафт. Яга ҳашт. Та бигира бро. Ина. Сок яга ҳафт. Не. Мо мехарем яга. Ина акала. Чанд шид акаи? Ина яга ҳашт. Ина яга ҳашт. Ҳалмуш. Севни? Ина 3500 сомониш мега. Ай тап. Бозор ягон чӣ кар ака? Бозор да чанд шид? Бозор 3000 шикан бародаро додагиш нест. Чанд ай ака? 1800 сомон. Ғнаҷин. Бозор ягон чӣ кард? Як. Тағоиҷон сан ши салом алейкум. Ина бародаро. Тағоиё чанди шидан? Салом алейкум, чанди шидан? 4.5. Ина ира 4.5 мега. Қачай 4500 сомониш мега. Иша чи ака? Иша 3.5. О ака. Не не не. Ина бародаро ғнаҷин чандш мегӯй ака? 3000 мегӯй. 3000 сомони ғнаҷин ёш. Бозор чанд шикар? Бозор 26 шикар. Бозорда 2600 сомони шикан додагиш нест. Ғнаҷин ёш ай бародаро. Акаҷон чанд мега ира? Салом алейкум. Не бақачара 3500 сомони мега. Иша чи ака? Иш ғнаҷина 2700. 28 2800. Иша 2800. Сомон чӣ ки овуш Нархи наво. Ина бародаро гови ҷӯшо дуюм гусалаша ғнаҷина кая? Ғнаҷина бародаро. Во боғизай. Қапша кашмо диёрам. Чанд мега нарха? Нархаш 28000 сомония. 28000 сомония бо савдо. Бозор ягон чӣ кард? Ҳеҷ кард нест ака, бо боғизай. Шир чанд қай дошта боша? На камай 8 на 13 14. Ай 8 боло ай. Ай 8 боло то 12 13 литра меҷӯшиш. Дуюм гусалаша ё? Дуюм гусала сеюмаш дар шикамаш. Ина бародаро гови ҷӯшо. 13000 сомониш мега. 11900 додагиш нест ба қайси сафеди зур. 11900 сомонӣ надодагишай. 13000 сомониш мега. Қушқораиш мода 1300 сомонӣ нархаш. 1300 сомонӣ. Бозор ягон чӣ кара? Ҳар диша? Ҳар диша то 2000 сомона кардем, додагиш нест. 1000 сомонӣ. Акай чанда? 1.7 1700 сомонаш мега. Мода гӯсфанд 1700 сомон. Ин чанда яка? 1100. Қушқора я? 1100 сомонаш мега қушқора. Иш чи яка? 550 сомон мега қушқора 1100 сомон. Тағои бухара чанд меге? Салом алейкум. 4000 4000 сомониш мега бухара. Бозор ягон чӣ кард? Чанд? 3200 сомон бозор пурсидааст. Дақиқа додагиш нест. Иша чи яка? Ишам 4000 ая? Ишам 4000. Иша бозор чанд? Иша 3300 сомон бозор пурсидааст. Дақиқа додагиш нест. Акаҷон чандаи? Салом алейкум. 5. Бухача я? Ғанаҷина 5000 сомонӣ мега ғанаҷина. Бозор ягон чӣ кард? Бозорда 4500 сомонӣ шикан. Дақиқа додагиш нест. Тағои салом алейкум чандаи? 4. Бухача я? Ғанаҷина 4000 сомониш мега. Бозор чанд чӣ кар ака? 3500 3600 бозор прайс асташ. Дақиқа додагиш нест. Ишам бошад ҳамқая? Ишам нархи ҳамяй бародаро. Барои ютуб акам ина бародаро гови ҷӯшо ба қачаш 16000 сомониш мега. И гов бо буғза я? Гов бо буғза. И чандум гусалаш боша? Чорум ая? Чорум гусалаша. Хича тоқа буқаша пурсидайсан 10000 сомониш мега. Шир чанд хай дора ака? 5 та сар бега. Сар бега. Дута сар, сета бега. Я рӯзда 5 литр шир меҷӯшанаш. Ҷӯшо. И бозор ягон чӣ кар? Ҳеч кар несан оли.